Богира биҷиқан. Салом алейкум, бародарҷоно, ҳама каса созен, тинҷен, зинда бошен. Ку кадоме даромадан, лайка биҷиқан, мо ҳам бифаҳмем, ки ҳамин одамо ба мақсад ки даромадан. Кадоме оиди конкурс савол доранд? Гап не, зинда бошӣ, брат. Лайк ҷиқидан кадоме ҳастанд, бинависем, ки ягон чи бишиносем акаку. Ана, рости гап, ҳаво хунук буд, як жемпра пӯшидем, ки дига. Зинда бошем, бародаро, зинда бошем. Да кас надаромада, ягон чи бинависен оиди конкурс, оиди гапу чапи ами кори бори мо. Диловар Ҳаким, салом алейкум, қаблайка. Гап не, Диловарҷон, зинда бошӣ, братан, братан, зинда бошӣ, брат. Ҳама каса созен, тинҷен, дигар саломатиятон созан, кӯи чақчақ кунед. Зиндагиҳо созан, корбор созан. Кор чӣ хела, погода чӣ хела, погодатон чӣ хела? Уҷа эфир мо чӣ хела, ами качество чӣ хел, тоза дар рӯшана хира чӣ хел боша? Агар зур боша, соз боша, як плюс, я минус, ягон чи бинависем, бикуненаш. Аз бемаами як телефона дар ин ҷо, дар он ҷо бичаспонам, баъд чақчақа ба ҳазур давом кунем. Гуфтачи, бародарои азиз, дар канали Тоҷикон ТВ конкурс рафтаи сайт. Мақсад, якум конкурс мона, якум бозимон аз старт додагем. Кадоме хоҳишмандам билет гирифтаниянд, мақсад, рақамҳои Сбербанк, Ватсап дар ҳамин поёни видео уже баромадагиай. Дар ҳамо 1000 сумак мепартоем, 1000 сумак мепартоем. 800 дона билет дорем, 105 дона приз, сета шоҳҷоиза, мошин, тонировка, состояниш девонаи бадай, тонировка, газ, бензин, яксола ҳуҷҷат, яксола тонировка, кондитсионер дора. Кадоме билет гирифтаниян, успеть кунед. Охири мо гуфтем, ки 31-ум дар финал насиб боша. Бародаро, шанса айдаст натен, билета харидорӣ кунед. Ҳам поддержка мешава, мақсад, ҳам дастгирӣ мешава, ҳам якум бозиро чанд қай метавонем, ки барвақттарак бигзаронемаш. Охири мо насиб боша, ки бозия, охири мо бозия, баъд нашава, ки даму як рӯзи финал да насиб боша, ки баъд як рӯзи финал да дигар ҳами талпа шава, дигари кашока шава, билета партофтан бигирен. Ҳози дар вақт дорем, мақсад, ки шумо бемалол кадоме билет гирифтани, нияти билет гирифтан дорем, бемалол ҳозир ина, мақсад, дар ҳамин номрои мо, номрои инами поёни видео дар закрепить кардагием, дар ҳамин мепартоем. Бо дар ҳамин номро Ватсап, Ватсап ҳуй кардагием, чун хай пайвастам Ватсапам. Дар Ватсап мегирем, чӣ мекунем, чӣ гуфтам, дар Ватсап скриншот мекунем, рӯй мекунем. Мо айҷа шумо дар 10-15 минут пас билетона менависем, рӯйтон мекунем. Бародарои азиз, зинда бошен. Ку ягон чи бинависем. Инами ду кас тамошо дора, як ята лайк шудагия. Ду кас тамошо дора, ята лайк шудагия. Ба худо, лайкомон беҳадди бад ками бад. Дар чӣ хеле ки ақаллан дута лайк, дута лайк шид. Гап не, зинда бошӣ, бародар. Ку ягон лайк дига неста, мақсад, ду кас шидан. Ҳамин видеои моро, ҳамин эфири моро, братан, аҷоибот ака эфир. Гап не, зинда бошӣ, Диловарҷон. Ҳамин эфир моро мешавад, ки агар бифаҳмӣ, поделиться кунӣ. Ҳамин поделиться меҷиқӣ, дар Имо, Ватсап, Вайбер, дар тамоми программаҳо дар роиш мекунӣ, тамоми одамо мебинанд, медроянд, бо чақчақҳо беҳадди бад хеле гарми бад мераванд. Хайр, хулоси гап, амта зинда бошед ҳаматон. Ку ягон чи бинависен оиди конкурси мо, оиди ягон масъалаи дигар, қатъи фарқ надорад. Хиями ягон чи бинависен, мо ҷавоботона тез, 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 тез гуфтан мегирем. Дар ҳамин ҷа бекор дар бозӣ 800 дона билет, нархи билет 1000 рублиай. Кадоме панҷ дона мегирад, ҳозир то охири бозира, мақсад, мо вай кардагем, ҳамун тасмим гирифтагем, ки аксияш кунем: панҷта мегирӣ, як дона подаркай, братан. Кадоме хоҳишмандан, желание доранд, мақсад, хоҳиши иштирок кардан доранд дар ҳамин канали, дар бозии мо, панҷта мегирӣ, як дона подарка. Успеть кунед, харидорӣ кунед, сета мошинаи насиб шуда, мошино ҳами хитон ажда доранд. Кадоме хоҳишмандан. Раҳмон, салом алейкум, ука, соз, хуб, коро чӣ хел? Раҳмат, укоҷон, ҳама соз, тинҷа, шумо созен, тинҷен, зинда бошен. Бекор будаин, тамошо доштем мора, гап нест. Лайк абиҷиқ, агар даромада бошед. Ҳамин даромадан баробар, кадоме, мақсад, тамошо кеста бошанд, лайка биҷиқен, ки ба хо гарени поддержка мешавам мудами лайкҳои шумо. Рости гапи, чи да ҳамин канал, да ҳамин канали Зорушотеҷе чанд қашид эфир накардем, чанд қашид бо бигем, ки видеоам напартофтадем. Гуфтем, ки як бор бидорем, ки чӣ гапа, чӣ хела, ягон кас мешиносанд, як ягон кас хабармон мегирад ҳамин эфир, ки хай, хайрат, ки ду кас тамошомон доранд, ду кас бо дутаи дигар лайк шидагия, гап нест. Ҳамин видеоро поделиться кунӣ, бо беҳадди бад зур мешавад. Мақсад, кадоме, мақсад, даромадан, лайкотонам биҷиқен, заҳмат набоша. Агар заҳмат набоша, ами як лайка дарреқ надорем. Ами як лайк че, инамира, инами чилика мегирим, хел меҷиқӣ, тамом, дига 100% чақчақҳоро давом додан мегирем. Мо ай лайкҳои шумо, рост дига, пулам кор намекунем. Просто чӣ хела яки ами ҳама медорем, мегӯян лайкотонам биҷиқем, мо ҳам мегӯем, ки бигӯем, ки ҳамин гапа, ки лайк ягон фоида дошта гиста. Ҳамин любой каналдор, любой блогер мега, ки ҳамин даромад, мега, лайка биҷиқ, мега. Ака, ман чи лайка намедонам, ки чӣ фоида дорам, не ки ба ҳар ҳол хай биҷиқен, ака, пулаки нестай ку. Дар бозӣ, бародарои мо, дар бозии конкурси мо 800 дона билет, нархи билет 1000 рублеай, 105 дона конверти, 105 дона, бахшиш, 105 дона общий приз. Ҳами 105 дона сета шоҳҷоиза мошин. Ана хай, солоша гуфтагӣ, бо як бор дигатон мегум: 98, 97, 96 сол. Ҳами 98, 97 сол дуташ кондиционер дорад, 97, 98 сол, 96 хай, мутаассифона, надорад, не ки тонировка ҳар сеш дорад. Яксола ҳуҷҷат, яксола тонировка, газу бензин. Хай, кондиционер дуташ дорад, гуфтем, состояниш беҳадди бад, зури бад. Хулас, бародаро, бахтона бисанҷен, бахтона бисанҷен. Мақсад, шанс дорем то охири ина моҳа, бигӯем, ки як ҳафтаи дигар мондагиянд. Вай кунем, бахтона бисанҷен. Хулас да, ҳозир як бор ман поделиться мекунам, баъд ба ҳазор чақчақ кардан мегирем. Як бор дигар поделиться мекунам. Корои мо фақат ҳамин поделиться қатъиятарӣ, бигем, ки одамое нестанд, ки ба хоҳиши худшон доранд, ягон чи чақчақ кунанд. Намедонам, ҳамин канали мо дилгиркунанда чӣ хеле, ки як медроям, бо меброям, меравам. Хулас, ягон кас нест, ки ҳозирак инам ман, ҳозирак инам ман, ҳозирак инам ман поделиться кардам. Телеграм, ВКонтакте, хулас, тамоми программаро ман поделиться мекунам. Рости гап, агар часпида бошад, бахшиш, ман инҷа просто хел мегирам ва иш мекунам. Зинда бошем, бародарон. Ина кори мо ҳам буд. Чи наки, мақсад, масъалаи гуфтам ку, любой чи қатъия кард, саволу ҷавоб, ина мақсад, ба нависем, нависанак мекунем. Дар бозӣ 800 дона билет, нархи билет 1000 рубли, 1000 рубли российский, ба суми тоҷикӣ бигирӣ агар, 155 сум. Номерои картаи Душанбе Сити дорем, дар номерои Мегафон пайвастай. Ҳамин мақсад, ай Сбербанк, ай ҳамин Тоҷикистон агар гирифтанӣ бошӣ, бародари азиз, ҳамин номрои банкомата медои, номрои Мегафон, мақсад, 70 28 96 мезаниш, сообщение шумо да меояд, чекша хай ягон банкомата сурат мегирӣ, ягон ҳила мекунӣ, дар ватсапи ҳамон номерои российский роиш мекунӣ, мо иҷа мегирем, шумо да билетона менависем. Бародари азиз, успеть кунед, охири моҳ насиб бошад, финал тамошо кунед, просто интересовать кунед, ки бозии мо чӣ хел мегзарад. Бозӣ, бародаро, ягон хел фанду фиреб нест, ҳамаш честный, қоидавӣ. Ранги ҳамин мардакҳои хуб, ки бозӣ кестанд, мақсад, Муҳаммад ТВу Раҷабов ТВ, инаи чандин касо, Таҷмаксу Далер ТВ, ё бозӣ кестанд, як ҳафта дар ду бор бозӣ мекунанд. Аймоам ранги ҳамута бозӣ, ҳамун рафтан мегирад, ҳамун хел ранги ҳамо, ягон хел ису усул надорад, братан. Кадоме хоҳишманданд, кадоме боварӣ доранд, ба боварии пур билет бихаранд. Билетотон аз пушта, чекотонро бигирен, ждать кунед, охири моҳ насиб бошад, финал мешавад. Бародарои азиз, бародарои азиз, як чизи дигар бигӯмтон, ки дар бозии мо 800 дона билет, нархи билет 1000 рубле. Як кадоме агар, мақсад, панҷта гирифтан, якта подарка ай номи канали Тоҷикон ТВ ва Зоҳиршоҳ. Ду канал дорем, бародаро. Главный канали мо да, мақсад, бозӣ дар канали Тоҷикон ТВ, главный канали мо Тоҷикон ТВ ном дорад. Дар ҳамун Тоҷикон ТВ, мақсад, ҳаррӯза эфир, ҳаррӯза гапу чапи ҳамин конкурс рафтесай. Бародаро, кадоме, мақсад, дер монда бошед, ақиб монда бошед, бидроен, дар ҳамун ҳаррӯза видеомонро тамошо кунед, лайк, подписаться хай биҷиқед. Гуфтагием ша, ки, мақсад, чанд қа билет мондаеста, чанд қаиян, чӣ хеланд, чӣ хел нест, ҳамаш дар ҳамҷо гуфтагием. Бародарои азиз, бародарои азиз, бахтона бисанҷен, мақсад, як риск кунед, ку яке бахтон баландӣ мекунад, соҳиби шоҳҷоиза мешавад. Якаиҷа сета шоҳҷоиза, мақсад, як галат, як конверти пулиай. Ҳеҷ нашид, конвертҳои пулӣ насиби конвертҳои пулит мегардонад, мегири. Иҷа чанд қа конвертҳои пулиай, бародари азиз. Кадоме вақт дошта бошанд, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки як бор бидроен, як саволҷавоб оиди конкурс кунем камтарак ва баъдан мо ҳам пайи дигар кору боро, братано. Бародарои азиз, ку ягон каси дига боша, марҳамат, ягон саволои, ягон саволи вай дошта бошем, ба ҷои, марҳамат, бинависед. Мо ҳамин саволҳои шуморо рӯи шод хеле мехонем, ҷавобшонам хеле мегардонем, бародарои азиз. Бародаро, қариб 50% билет рафтагиа. Ҳамин якда вақта дар дигар, рости гап, аз рӯзи, бигем, душанбе, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе, ҷумъа шиш, боз шанбе шидина, ҳамин як ҳафта дар, рости гап, бигем, ки билетҳо вообще сусти бад рафтесиянд. Билетҳо, бигем, ки ана ҳамун 50%-и пешина гуфта будем, чанд қа пеш гуфта, ҳамун 50%-и, ҳамун 50% шудагия. Ҳаракат кунем, билетҳоро харидорӣ кунем, бародарои азиз. Шанс дорем, мақсад, ба 1000 рубл соҳиби хэтчбеки тонировкаи яксола, ҳуҷҷат яксола, тонировка, гази, бензин, кондитсионер дора, қоидавия. Ба 1000 рубл метавонӣ, ки шоҳҷоизаро бибарӣ, братан. Ин шӯхӣ нест, бародарои азиз. Ба 1000 рубл, агар насибат дар насибат бошад, тақдирит баландӣ кунад, тақдири насибат баландӣ кунад, ба 1000 рубл метавонӣ, ки шоҳҷоизаро, бародар, бибарӣ худат. Кадоме билети бисёр гирифтагиянд, мисол, панҷта, 10-та, 20-та, 30-та зиёд гирифта, ҳамун ҷаволи ҳисоб мекунем, рӯйхатша мебуремаш. Кадоме билети бисёр гирифтагианд, ба ҳамун одам ана ва як панҷҳазораи дигар подарка дода мешавад, бародари азиз. Ӯ фарқ надорад, ки одам мебараш. Мақсад, ки билетш мебирояд, намебирояд, ӯ одам 50 000, 5000 дига, 5000 дига мегираша. Бародари азиз, ҳаракат кунем, ки ай ҳамада бисёрра бигирем, ки бо бифурад, нафурад, мезана билет, читон билетон мезана я 5000 беғарзи. Бо ина мақсад конверти пулӣ мебирояд, мошин шоҳҷоиза мебирояд, мошин мебирояд, фарқ надорад. Бо беғарзи ин мошино кадоме ай ҳамада бисёр билет гирифтагӣ бошанд, ҳамон одамо 5000 мегираша. Бародар, бахшиш, 50 000 гуфтам, 5000 пул мегирад, 5000 рубл. Бародар, бахтона бисанҷед, мақсад бидонед, лайку подписаться биҷиқен. Дастгирии шумо пешравии мо мешавад. Бародари азиз, дастгирии шумо пешравии мост, бародар. Кадоме, бародаро, як чизи дигар бугумтон: кадоме, мақсад, ин бозиёда боварӣ надоранд, мегӯянд, ин бозӣ фанду фребай, марҳамат кунед, мо дар шаҳри Қурған, дар шаҳри Бохтар бием, бахтона бисанҷем. Биен, марҳамат. Бахшиш, камтарак кишим, дар фикрам дар дигар чӣ буд. Марҳамат, бародарои азиз, кадоме бовар намекунанд ҳамин бозиҳо, мегӯянд дурӯғай, сурсу, фанду фреб, биен, ай пеши бо чақчақ мекунем, бо ҳамаша подробно хушрак мефаҳмонтон. Канала бояд подписаться карда бошед, ҳаррӯза видеои мо мебирояд, бародар. Дар ҳамон метавонед, ки тамошош кунед, ки чӣ хеле, мақсад, чӣ хел рафтеста оиди конкурси мо. Мақсад, бо эфир мекунем, эфирда гап бидро, гап за, саволота бите. Ягон ҷои фанду фреб нест, бародар. Ҳамин чизе ҳаст, ҳамта реальный, насиб бошад, мегзаронемаш. Бародарои азиз, якум бозӣ инанта бугумтон, ки якум бозӣ мо ягон фоидаам намебинем, наоборот, минусу залала мерем, бо иқа реклама мехарӣ, иқа корбор мекунӣ. А якум бозӣ ягон чи фоида нест. Ай дуюма мумкин фоида нашава, просто барои шумо ай ҳамаш. Бародари азиз, меҳнатҳои мо барои шумо аст. Иқа даводав, иқа кашукаш, иқа расход, иқа чи, ҳамаш барои баҳри шумо, бародар. Просто ки канали мо камтарак, мегӯем, пеш бирава, ҳам бо шумо соҳиби ягон шоҳҷоиза, ягон конвертҳои пулӣ бишем. Бародарои азиз, ай мо билетҳои мо 1000, 10 000, 3000 нест, бародар. Ҳамин ҳамагӣ ҳисобаки 800 дона билет, 800 дона билет. Нархи билет, мегӯем, ки 10 000, 3000 нест, 1000, 10 000, 3000 нест, масалан, 1000 рубле, 1000 рубл қай метавонӣ, ки шоҳҷоизаро бибарӣ, бародар. Як фикр ки соз ҳам дар мо поддержка мешава, мақсад, ҳам ба худат, мақсад, дар насибат, дар пешонӣ нависагӣ боша, ягон чизро мегирӣ, меравӣ, бародар. Ай мо просто сабаб мешавем, ки ҳамин бозиро мо ташкил кардем. Ҳамин канали мо сабаб мешавад, ки худат дар насибат, дар чизат бошад, соҳиби мошин мешавем, мақсад, соҳиби конвертҳои пулӣ, як галади конвертҳои пулиянд, соҳиби конвертҳои пулӣ мешавад. Бародари азиз, кадоме лайка наҷиқида бошанд, лайкҳоро биҷиқем, бародари, поделиться кунед дигар ёру дӯстонатонро. Кадоме агар бехабар бошанд, мақсад, ки мо эфир кардастем, як поделиться кунед ба имо, Ватсап, Телеграм, кадом программае надошта бошед, дар Инстаграмай, Телеграмай, Ватсапай, Вайберай, имоай, фарқ надорад, поделиться кунед. Ӯ дар сообщение мерава, медроянд, мебинанд, мақсад, ки мо иҷа эфир кардастем, боз саволҷавоб қизиқи баъд мегзарад, на мақсад. Бародарои азиз, бахтона бисанҷед, ҳоли ҳам шанс дорем, як ҳафта мондага эфир шида, финалда, худо хоҳад, мегзаронемаш ва баъдан тамошо мекунем. Хеле 20 минут шуд, ягон кас надаромаданд. Хай, дигар чӣ гуфтанем охи? Ҳамун Гапҳо ҳамун гапҳо. Мақсад, ҳар рӯз дар ҳамин канали Тоҷикон ТВ рафтеста ҳамин гапу чап, ҳама ҳамин гап хабар. Марҳамат кунед, кадоме билет гирифтаниянд, билетҳоро бигиред. Дастгирии шумо пешравии мо мешавад. Боқӣ ҳаматон сарбаланд, хонаобод бошед, зинда бошед, ҷойда бошед, дар паноҳи Худо бошед.